16,000 нафар дар 18 масҷидҳои шаҳру деҳот дар намози иди саиди фитр ширкат намуданд. раиси шаҳр собиқадоронро дар арафаи иди саиди фитр аёдат намуд. ба сарбозону афсарони қисмҳои низомии шаҳри Панҷакент дастархони идона ороста шуд. муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода аз хунаи пиронсолон дидан кард. бахшида ба рӯзи пиряхҳо ҳамоиш баргузор гардид. озмуни расми беҳтарин таҳти унвони Тоҷикистон ватани Наврӯз аст ҷамъбаст шуд. субҳи 30 марти соли 2025 сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент чун тамоми сокинони вилояти Суғд, ҷумҳурии Тоҷикистон ва кишварҳои исломӣ дар намози идонаи иди саиди фитр ширкат варзиданд. субҳи барвақт дар 18 масҷидҳои шаҳру деҳоти Панҷакент 16,000 нафар мардуми Панҷакенти бостонӣ дар намози идонаи иди саиди фитр ширкат варзиданд. дар масҷиди марказии ҷомеи ба номи хоҷа Муҳаммади Башоро мардуми диёри бостонии моро аз номи раиси вилояти Суғд, узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода, намояндаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, раиси кумитаи идораи замини вилояти Суғд Қодирҷон Толибзода ба муносибати иди саиди фитр табрику муборакбод намуд. дар паёми табрикии раиси вилояти Суғд аз ҷумла таъкид шудааст сокинони вилоят мисли тамоми мардуми кишвари азизамон дар муддати моҳи Рамазон ки моҳи парҳезгориву эҳсон, хайру саховат, инсондӯстӣ, бахшидани гуноҳи ҳамдигар ва поксозии зоҳиру ботин мебошад, суннату анъанаи гузаштагонро идома дода бо амалҳои хайру саховат аз ҷумла дастгирии ятимону маъюбон, ниёзмандон, беморон ва оилаҳои камбизоату бесаробонмонда рисолати инсонӣ ва фазилатҳои моҳи шарифро ба ҷо оварданд. раиси шаҳри Панҷакент, узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Абдухолиқ Холиқзода дар оғози суханронии хиш бори дигар ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Имомалӣ Раҳмон, ба раиси вилояти Суғд, узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода барои паёмҳои табрикӣ ба муносибати иди саиди фитр ва таваҷҷӯҳи хоса ба мардуми Панҷакенти Бостон арзи сипос кард. дар паёми табрикии хиш раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба таваҷҷӯҳи намозгузорон ва мардуми диёри бостониямон иттилоъ дод ки моҳи шарифи Рамазон айёми раҳмату мағфират, бахшидани гуноҳҳо, поксозии қалбҳо ва анҷом додани амалҳои хайру савоб поён ёфт ва иди саиди фитр фаро расид. фарорасии ин иди саидро ки таҷассумгари беҳтарин арзишҳои инсонӣ, файзу баракат, хайру эҳсон, таҳаммулгароӣ, ироатмандию имондорист, ба ҳамаи шумо мардуми диёри бостонии Панҷакент табрику муборакбод менамояданд. сархатиби масҷиди ҷомеи марказӣ ба номи хоҷа Муҳаммади Башоро Муҳаммад Амин Ғаффорзода ба пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон, роҳбарияти вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент барои таваҷҷӯҳ ва табрикоти самимона арзи сипос кард. ҳамин тавр сокинони шаҳри бостонии Панҷакент дар масҷиди ҷомеи ба номи хоҷа Муҳаммади Башоро намози иди саиди фитрро бо як шукргузорӣ ба анҷом расонида пас он ҳамдигарро табрику шодбош гуфтанд ва тибқи таомул ба хабаргирии хешу табор, пайвандон, наздикон, аёдати беморон ва дигар корҳои хайру савоб машғул шуданд.
дар масҷиди ҷомеъ ба номи халифа ҳасани шаҳри панҷакен низ маросими иди саиди фитр хеле серодам ва бо шукргузорӣ аз ватани ободу озоди тоҷикистон баргузор шуд. Муовини раиси шаҳри панҷакен хушбахтзода эркен ба таваҷҷӯҳи намозгузорони масҷиди ҷомеъ ба номи эшони халифа ҳасани шаҳри панҷакен паёми табрикии раиси шаҳр узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам абдухолиқ холиқзодаро қироат кард. дар паём омадааст дар ҷомеаи озоду демократии кишвар ҳар нафари мо имкон дорем ки паҳлӯи нодиру созандаи таъриху фарҳанги миллӣ аз ҷумла арзишҳои дини мубини ислом доид ба дастгирии ятимону маъюбон ва муҳтоҷону камбизоатон густариш дода маросиму анъанаҳои эътиқодии худро бо арзишҳои миллиамон рангу таровати тоза бахшем. зеро муносибати дуруст ба арзишҳои маънавӣ ва эътиқодӣ дар асоси манфиатҳои умумии давлатӣ шарти муҳимтарини тақвияти ваҳдати миллӣ ва суботу оромии ҷомеа мебошад. сархатиби масҷиди ҷомеъ ба номи халифа ҳасани шаҳри панҷакен мулло умарқул аббосов зимни суханронии хеш бори дигар ба пешвои муаззами тоҷикон муҳтарам эмомалӣ раҳмон раиси вилояти суғд раиси шаҳри панҷакен арзи сипос намуд ки онҳо дар ин рӯзҳои хеле муқаддас мардуми диёри бостониямон хоса намозгузорони ин масҷидро табрику шодбош гуфтанд. намозгузорони масҷиди ҷомеъ ба номи халифа ҳасан пас аз адои намози иди саиди фитр бори дигар ҳамдигарро бо ин иди фархунда табрику муборакбод гуфтанд. тибқи таоммул барои аёдати хешу табор ва дигар корҳои хайр ва барои инсонҳо хеле зарурӣ машғул шуданд. аббос ҳамроҳзода, хайём ҷураев, шоҳҳусейн солиҳов, шаҳбоз қурбонов аз ҷумлаи анъанаҳои хубе ки мардуми мо онро ба истиқболи иди саиди фитр анҷом медиҳанд манзилу маҳалли зисти худро тозаву озода кардан, либоси тоза пӯшидан ва ҳамдигарро бо шодиву нишод табрик намудан ва ба ниёзмандон хайру саховат кардан мебошад. таъкид шудааст дар паёми шодбошӣ аз ҳузури сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба муносибати иди саиди фитр. дар ин росто раиси шаҳри панҷакен абдухолиқ холиқзода арафаи иди саиди фитр чанде аз собиқадорони бароманди шаҳрро боздид намуда онҳоро аз номи раиси вилояти суғд муҳтарам раҷаббой аҳмадзода бо ин сана шодбош гуфт ва ба онҳо тӯҳфаҳои идона тақдим намуд. яке аз онҳо любатҳои шарофов аст ки беш аз нисфи умри 81-солаашро сарфи пешаи омӯзгорӣ намудааст ва ҳоло дар ҳалқаи 7 фарзанд ва 50 набираю абера давлати пирӣ меронад. дар ин рӯз ҳамчунин бо зани бароманди дигари шаҳр гулчеҳра ансорова ки 12 фарзандро тарбия намудаю ба камол расонидааст дидорбинӣ карда шуд. собиқадори меҳнат эркин аҳроров бошад солиёни зиёд дар мақомоти молия, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва соҳаи коммуналии шаҳр дар вазифаҳои масъул кор карда дар рушди ин соҳа саҳм гузоштааст. дар суҳбати самимӣ бо ин собиқадорони бароманд ба онҳо барои хидмати шоистаи бисёрсола изҳори сипос карда шуд. дар арафаи иди саиди фитр муовини раиси шаҳри панҷакен мурод шукрзода аз қисмҳои ҳарбии вазорати мудофиа ва қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон воқеъ дар шаҳри панҷакен дидан намуда ҳайати шахсиро ба ин муносибат аз номи раиси шаҳри панҷакен абдухолиқ холиқзода муборакбод намуда ба онҳо барои ҳифзи марзу бум ва фазои сулҳу субот дар кишвар хидмати содиқона орзу намуд. гуфта шуд ки бо роҳнамоии пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иқтидори мудофиавии кишвар афзуда барои хидмати содиқонаи афсарону аскарон дар қисмҳои низомӣ ҳамаи шароити оинномавӣ муҳайё карда шудааст. ҳамчунин таъкид шуд ки бо назардошти вазъи тағйирёбандаи ҷаҳони имрӯза аҳли ҷомеа бояд ба ҳифзу гиромидошти арзишҳои миллӣ фарҳангӣ ва эътиқодии худ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намоянд. дар ин рӯз барои ҳайати шахсии қисмҳои ҳарбӣ дастархони идона ороста онҳо бо рӯҳи болида иди саиди фитрро таҷлил намуданд.
дар хонаи пиронсолони шаҳри Панҷакент бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва сарпарастон барои бошандагон дастархони идона ба муносибати Иди Саиди Фитр ороста шуд. Онҳоро бо Иди Саиди Фитр аз номи раиси шаҳри Панҷакент, узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Абдухолиқ Холиқзода, муовини раиси шаҳр Мурод Шукурзода табрик намуд. Дар суҳбат бо бошандагон хонаи пиронсолон ва маъюбон аз ҷумла таъкид шуд, ки ғамхорӣ ба онҳо пайваста ба роҳ монда шуда дар меҳвари сиёсати иҷтимоии ҳукумати кишвар, асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. зикр шуд, ки дар ин муассисаи иҷтимоӣ барои буду боши бошандагон ҳама шароити мусоид муҳайё карда шудааст. аз тарафи шӯъбаи ҳифзи иҷтимоии шаҳри Панҷакент дар самти тарғибу ташвиқи ташаббусҳои ҷаҳонии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста тадбирҳои ташвиқотиву тарғиботӣ гузаронида шуда, ҳамкорӣ бо номондагони воситаҳои ахбори омма хеле хуб ба роҳ монда шудааст. Бо мақсади аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид эълон шудани соли 2025 соли байналмилалии пиряхҳо ва 21 март рӯзи ҳифзи пиряхҳо дар шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Панҷакент бо иштироки намояндагони воситаҳои ахбори омма ҳамоиши маърифатию иттилоотӣ баргузор шуд. Сардори шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Панҷакент Исмоилзода Шӯҳратҷон ин ҳамоишро оғоз бахшида дар бораи ташаббусҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба масъалаҳои обу иқлим аз ҷумла ҳифзи пиряхҳо сухан гуфта, таъкид намуд, ки барои тарғибу ташвиқот ба мардум мунтазам пешниҳод кардани иттилоот саҳми кормандони воситаҳои ахбори омма калон аст ва роҳбарияти шӯъба ҳамкориро бо рӯзноманигорон дар мадди аввал қарор додааст. дар ин ҳамоиши маърифатӣ намояндагони воситаҳои ахбори омма роҷеъ ба таваҷҷӯҳи роҳбарияти шӯъбаи ҳифзи муҳити зист ба тарғибу ташвиқи маърифатии экологӣ андешаҳои худро баён карданд ва изҳор доштанд, ки ин ҳамкориҳо самараҳои хуб ба бор меорад. ба чанд нафар кормандони воситаҳои ахбори омма барои инъикоси фаъолияти шӯъбаи ҳифзи муҳити зист, баланд бардоштани маърифатии экологии шаҳрвандон ва ҳамкориҳои судманд аз тарафи роҳбарияти шӯъба сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. гузориши Дилшода Ҳалимова ва Шаҳбоз Қурбонов. бо ташаббуси ширкати Рахш такси дар ҳамкорӣ бо ширкати Садо ва Симо озмуни расми беҳтарин таҳти унвони Тоҷикистон ватани Наврӯз аст гузаронида шуд. дар озмун хонандагони муассисаҳои таълимӣ аз шаҳру деҳоти Панҷакент фаъолона иштирок намуданд. директори ширкати Рахш такси дар шаҳри Панҷакент Мафтун Ҷораев, рассомон Ҷамшед Болтаев, Назриев Шодӣ ва муовини директори ширкати Рахш такси дар шаҳри Панҷакент Умед Ҷораев ба ҳайси ҳакамони озмун раванди озмунро назорат намуда ба кӯдакону наврасон баҳогузорӣ намуданд. иштирокчиёни фаъол бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. ҳадаф аз ин иқдом таҳкими маҳорати хонандагон, бедор намудани ҳисси ватандӯстию зебоипарастӣ ва тарғиби анъанаҳои миллӣ унвон мешавад.